давоми хониши романи одамони ҷовид. боби 21. дар уротепа. дар уротепа дар лаби сой, дар як хонаи хурде ки катаки мурғ бар ин ғамак буд, командирон, коркунони сиёсии отрядҳои ихтиёрии хуҷанд ва қистақӯз, нов, сулукта ва полки аскарони сурх маҷлиси машваратӣ мегузарониданд. хонаи хурд ва ҳавои тафсон, дуди ғафси махорка ҳавои хонаро вайрон карда буд. агар дар ин вақт ягон одам ба ин хона медаромад, одамони дар он ҷо будагиро сояҳои хаёлӣ ё дар туман мондагӣ бар ин медиданд. дар ва тирезаи хоначаро пӯшида, пардаи тирезаро партофта буданд. дар миёна столи на он қадар калон ки болояш бо алвони рангпарида пӯшида шудагӣ буд, меистод. болои стол аз коғазпорачаҳои гуногун ва рангоранг пур буд. онҳо маълумотҳои охиринро ки дар бораи маҳалҳои гашту гузор ва тохту този тӯдаи офати инсон, корандаи бадбахти дастаи холбута буданд, санҷида мебаромаданд. маълумотҳо чӣ қадар андӯҳоваранд. онҳо дар бораи ваҳшигарии мислаш дида нашуда ва зулму ситами гӯши одам нашунидаи холбута гап мезад. ҳар яке аз ин коғазпорчаҳо ништарвор бадани шунавандаро чок мекард. мӯи сарашро рост менамуд, меларзонд, мегирёнд ва ба ҳаяҷон меовард. ана як порча коғази чой, дастхӯрдашудаи чиркин. хонед, дар он ҷо чӣ навишта шудааст? бо хати арабӣ бо забони тоҷикӣ чунин навишта шуда буд: холбута дина чанд нафар деҳқонҳои қишлоқро ба туртунчиҳо ёрӣ додед гуфта, керосин пошида оташ дода кушт. дар коғази дигар забон гӯш бинии як одамро буронид. вай холбутаро дар байни одамон ҳақорат додааст. ба гирди сари як одам аз хамир деворча карда, равғани доғро рехта кушт. ин одам бесала ба намоз баромадааст. ду пои як ҷавонро ба ду дарахт баста, аз чатанаш то ба гулӯяш бо шамшер зада ду ҳиссаи баробар кунонид. вай аз қишлоқ ба тарафи шаҳр гурехта меомадааст. ҳамаи ин хабарҳои пур аз ғаму андӯҳ дар айни замон шӯъладиҳандаи оташи хирмани қаҳру ғазаби адолатмандона нисбат ба душманони халқ, нисбат ба одамкушон ва одамхӯрон буданд. дар атрофи стол чанд адад чорпояҳое гузошта шуда буданд ки дар болои онҳо атрофи столро печонда 7 кас 3 соат ин ҷониб менишастанд. арақ аз сару рӯи онҳо мисли марҷон мечакид. онҳо ба ин гӯё аҳамият ҳам намедоданд. ҳамаи онҳо ин коғазҳоро гашта баргашта, баъзан ҳатто бовар накарда хондаанд ва шунидаанд. вуҷуди онҳо пур аз ғазаб, ҳама дар назар шерҳои хашмгин бар ин менамуданд, аммо ором ва устувор. пур аз боварии комил ба кори худ буданд. инҳо сардорони лашкари наҷот, роҳбарони қувваи бахтовар, қувваи тарсу бим барои душман мебуданд. дар майнаи ҳама як фикр ҳаст: несту нобуд кардани инсонҳое ки ба инсон офат ва аҷал меоваранд. дар ин ҷо намояндагони чанд миллат ҳастанд: тоҷику рус, узбеку украин, қазоқу қирғиз. ҳама барои тормор кардани душмани халқ бар муқобили офату бало камар баста буданд. қувва ҳам дар ҳамин аст. ана ин одами баландқомат аз кадом як қишлоқи Киев, писари челонгар, вай ба ёрии халқи тоҷику узбек омадааст. чобук маламӯй сурхинарӯй. ӯ чашмони осмониранги оқилона ва сарди худро аз ҳамсуҳбатонаш наканда, бо оромии достони нақшаи пухта, ҳамафаҳм ва лекин мураккаб ва хиратмандона тартиб додаашро баён мекард.
вай аз ҳоло номи қишлоқҳои надидаашро медонист. аз уротепа то ба он қишлоқҳои ношинос чӣ қадар роҳ аст, дар роҳ чӣ хел теппаҳо, соиҳо, ҷариҳо, ҳатто теппачаҳо ҳастанд медонист. гӯё ки вай дар ҳамон ҷойҳо калон шуда бошад. ӯ ҳамеша ором вале суботкор буд. ҳамкорони наваш дар ин 2-3 рӯз саросемагӣ, ташвиши барзиёдии вайро ҳеҷ надиданд ва нахоҳанд дид. аммо дар вақти зарурӣ чӣ қадар вай чапдасту чобук ва тезфаҳм аст. корро оромона зуд тамом мекунад. вай командири полк Иванов аст. дар паҳлӯи вай Бердӣ Халилов ба гармии ҳаво нигоҳ накарда, дар танаш ҷомаи калтаи пахтадор, чашмонаш танг, рухсори биринҷиранги сергӯшт дошт. бадани вай аз гӯшти беустухон тарang карда сохта шудагӣ бар ин буд. аммо ниҳоят серҳаракат, серҷастухез, сертараддуд, бесаранҷом. вай аз коргарони кони ангишти сулукта буд. берун аз одат ӯ ҳам наҷунбида ором менишаст. дар рӯ ба рӯи Иванов Пулод нишаста буд. гимнастёркаи сабз ба вай бисёр мезебид. ранги рӯяш сурху сафед, мӯи ҷингилааш ба пешониаш фаромада, ба ҳам кашида шудани абрувонаш фароштуруки баландпарвозро ба ёд меовард. бинии рост, лабони тунук дорад. ӯ командири отряди ихтиёрӣ аст. дар тарафи чапу рост ва дар тарафи поёнӣ боз 4 каси дигар нишастаанд. 2 нафар узбек, 1 нафар тоҷик. ана ин одами пастаки чандиргӯшт ва зирак рус мебошад. ҳама барои ҳалли як масъала ҷамъ шуда буданд, ба қарор омаданд. баъд аз 1 соат маҷлиси партивиён, комсомолецҳо ва тамоми аскарони сурху фидоиён ҷеғ зада аз плани ҳаракат бохабар карда шаванд. бегоҳӣ соати 5 ба болои холбута лашкар кашида мешавад. ҳама вазифаҳои худро муайян карда аз паси кори худ рафтанд. дар хонача фақат Иванов ва Пулод монда буданд. яке раис, дуюме котиби ин маҷлиси 3 соата буданд. онҳо ҳамаи коғаз, материал ва қарорҳоро бо диққат таҳ карда ба сумкаҳо андохтанд. барои хӯроки нимирӯзӣ аз хона берун баромаданд. офтоби сӯзони моҳи июл ба тарафи ғарб моил буду замину замонро мис бар ин метафсонд. хайрият ки дар уротепа мана ин сой ҳаст. аз вай андаке шаббодаи сард мевазид. оби зулол бар ин софи он аз миёнҷои ин шаҳрчаи пасту баланд шавоз зада ҷорӣ мешуд. шаҳрча капкабуд, зебо. агар дар самти шарқии он аз кӯпруки миёнҷои бозор гузаред, чандин биноҳои хурди европагӣ ҳастанд, ки болои онҳоро дарахтони солхӯрдаи сершоху барг пӯшида буданд. аз баландтар ҳу аз он баландии саргаҳи шаҳр баромада ба тарафи ғарбии он нигоҳ кунед, манзараи дилкушо дар пеши назаратон ҷилва мекунад. иморатҳо худи болои ҳам пӯшида шудагӣ бар ин, ана ба дуртар нигоҳ кунед, майдонҳои калон, боғҳои хуррам, занги токҳо, бутаҳои арча бар ин менамоянд. ангурҳои ин шаҳр чӣ қадар ширин, чӣ қадар бомаза. Пулод ва Ивановро дар пеши дари хона як духтари соҳибҷамоле пешвоз гирифт. 2 кӯкӯли сиб сиёҳи вай то хами зонуяш расида буданд. дар танаш куртаи чити истантурӣ навдухт буд, ки парча парча гулҳои пушти вай кабуд дошт. дар сараш дураи абрешимини осмонӣ ранг, дар пояш туфлии маҳини булғорӣ буд. аз ҳавои тафсони тобистон дар рӯи бинии ин духтари хушрӯй донаҳои майдаи арақ йилтирос зада меистоданд. вай андак як паҳлӯ шуда ба ояндагон нигоҳ кард. шояд аз шарм бошад, бо овози паст ба Пулод муроҷиат намуд.
пулодако, модарам хӯрок тайёр кардаанд. розе рошед будааст. духтар ин гапро ба зур гуфту мехост зудтар аз ин ҷо равад. ӯ аз як ҷӯи хурде хез зада гузашта ба кӯча фаромад ва тез тез қадам монда рафт. аммо Пӯлод ӯро аз роҳаш дошта бо як номи ба мо шиносе ҷеғ зад. Гулрӯ, ҳамон ҷо ист, ҳамроҳ меравем. Ин одамро ҳам бурдан дар кор. Гулрӯ ба канори кӯча баромада дар сояи дарахте истод. ӯ ба ояндагон нигоҳ накарда чашм ба замин духта буд. ин зани шумост? Иванов бо забони русӣ ва табассум аз Пӯлод пурсид. Не, рафиқ Иванов, хоҳари шумост. Не, хеши мо аст. Пӯлод сурх шуд. аммо Иванов аз ин пай набурда боз савол дод. Тоҷик духтар аст? Бале, тоҷик. ин аввалин духтар аст ки, гуфт Иванов бо шодмонӣ, ман бефаранҷӣ мебинам. ва ба Гулрӯ нигоҳ кард. мӯи сибсиёҳи вай чун боли зоғ медурахшид. ба қарибӣ фаранҷӣ партофта аст, гуфт Пӯлод. ин бисёр хуб аст. ин хел зан ва духтарҳои фаранҷӣ партофтагӣ бисёранд? Не кам. онҳо ҳарду гап карда ба Гулрӯ наздик шуданд. Пӯлод устукорона бо ишораи чашм ба Гулрӯ фаҳмонд ки бо ин одам даст дода вохӯрӣ кардан дар кор аст. Гулрӯ ин имову ишораро фаҳмид. як қадам пеш монда бо Иванов вохӯрии бегап ва зебое кард. Иванов гуфта худро шинос кард. Иванов. Гулрӯ Рустамова, гуфт дар ҷавоб Пӯлод. баъд аз ин ҳар се ба кӯчаи калони лаби сой фаромаданд. Пӯлод аз Иванов дархост кард. рафиқ Иванов, дар ин ҷо хӯрок тайёр аст, марҳамат намекунед? хонаи шумо дар ҳамин ҷост? Иванов бо ҳайронӣ пурсид. Не, хонаи мо нест, хонаи ҳамин духтарак, гуфт Пӯлод хаёл карда истода. одамони дурустанд? Бале, одамони хубанд. хайр, чӣ мекардем? хӯрок бошад мехӯрем, магар палав нест? шояд палав бошад. медонӣ Пӯлод, гуфт Иванов, ман чанд солҳо ин тараф ин хӯроки бомазаро нахӯрдаам. ҳо 10 сол ё ин ки 11 сол шудааст. охирин дафъа онро дар Харков хӯрда будам. агар аз хотирам набаромада бошад, вайро ту тайёр карда будӣ. ҳа, гуфт Пӯлод, ман тайёр карда будам. баъд аз 11 сол, гуфт Иванов, 8 рӯз пеш дар Хуҷанд дар хонаи Ҷура боз палав хӯрдам. ин лекин палави нағз буд. ба он гӯшти бисёре андохта буданд. онҳо ба лаби сой омада аз кӯпрук гузаштанд. лаблаби он ба тарафи ҷараёни об нигоҳ карда рафта ба як тангучаи каҷу килеб даромаданд. бисёр дарвозаҳоро ба ахӣ гузошта ба хамгашти кӯча гузаштанд. Гулрӯ ки то ҳамин ҷо ба ҳеҷ як гапи онҳо ҳамроҳ нашуда меомад, ман пештар дароям гуфта пеш гузашт ва ба дари дутабақае ки рӯи вай ба тарафи шимол нигоҳ мекард даромад. аз дунболи вай Пӯлод ва Иванов ҳам ба дарун даромаданд. дар пеши дари хона, дар болои суфачаи хурде ки чоряк саҳни ҳавлиро банд карда буд, Пӯлод ва Иванов аз болои курпача гузашта нишастанд. аз даруни хона гапзанони 2-3 зан шунида мешуд. кани Гулрӯ, мебаровардагиятро барор. Пӯлод ба хона нигоҳ карда гуфт. Иванов ба дари хона нигоҳ мекард. аз он ҷо Гулрӯ баромад. дар дасти росташ лаълии пур аз нон, дар дасти чапаш дастурхон буд. Пӯлод дастурхонро андохта ва лаълии нонро аз дасти Гулрӯ гирифт. вай дар як лаълӣ ангури бедонаи ширини уротепа ва дар як табақ қанди сафеди майда карда шударо баровард. Иванов ва Пӯлод машғули хӯрокхӯрӣ буданд ки аз дар як одами салаи чашмбулбул баста ва ҷомаи чити сиёҳи пахтадор пӯшида даромада омада салом дод. салом, гуфт Пӯлод, ана ин кас, шинос шавед, ошнои қадрдони харковии ман, Иванов, одами кулутариш
ба Иванов бо забони тоҷикӣ ҳолпурсӣ карда вохӯрӣ намуд ва ба хӯрокхӯрӣ таклиф карда худаш як бурда нонро шикаст ва порае аз он ба даҳон андохт. Пӯлод ба Иванов ин одамро шинос кард. Хеши мо деҳқони камбағал ва аз ин одам пурсид: аҳмадбой, Салимбой ба куҷо рафтааст, нафаҳмидӣ? Не, Пӯлодбой, гуфт Аҳмадбой, дина пагоҳӣ ман вайро дар пеши чойхона дида будам. Бо як одами қишлоқинамо гапзанон мекард. Салимбой, гуфтам, як чой хӯрем, камтар корам ҳаст, гуфт. Андактар чой мехӯрем. ман ба дарун даромадам, надониста мондам ки ба куҷо рафт. Хавотир нашавед, гуфт вай дар охири суханаш, бачане ки гум шуда монад. Гум намешавад кӯ, ягон кору ҳолеш нашуда бошад, гуфта Пӯлод хаёр карда истод. баъд аз 2-3 соат рафтанамон дар кор, омада монад дуруст буд. дар ҳар куҷо бошад омада мемонад. аз хона Гулрӯ бо як табақ теппи оши палав бардошта баромад. палавро бо завқ ва таърифкунии тамом то охир хӯрданд ва аз ҷояшон хестанд. ба маҷлис рафтан дар кор аст, гуфт Пӯлод овозашро баланд карда, то ин ки Гулрӯ шунавад. онҳо ҳанӯз ба таки оғилхона надаромада, Гулрӯ расида омад. куҷо меравед? ба маҷлис. баъди маҷлис? баъд аз маҷлис Пӯлод хандид. пас фардо мебиёем. ба куҷо мераведтон? намедонӣ ба куҷо меравем? ман ҳам меравам. ту ҳам? нагуфта будед ки ба куҷое равем меравӣ? гуфта будам, охир пас фардо гашта меоем, аз ақиби мо овора шуда мегардӣ, гуфт Пӯлод. Гулрӯ ба савол ҷавоб надод, аммо аз чашмони вай оби дида пай ҳамдигар чакиданд. Иванов ки то ин вақт ба инҳо нигоҳ карда меистод, якбора ба гирья карда фиристодани ин духтар ҳайрон шуд. ба ҳар ҳол бо мардаки кулутариш берун баромад. меравӣ? модарат ҳам мераванд? меравам, меравад, гуфт Гулрӯ. тайёрӣ бин, баъд аз 2 соат меравем. Гулрӯ бо чашмони гирьяолуд, бо гилагузории густохона ва бо табассуми ба худаш хоси зебо нигоҳе кард. дар ин вақт ба чашми Пӯлод ҳусни ин духтар даҳчанд зиёд намуд. муҳаббати ҷавонии вайро ба ҷӯшу хурӯш меовард. Пӯлод ба кӯча баромад. Гулрӯ ӯро то таки дарвоза гусел карда баргашт. чаро вай гирья кард? Иванов хандида аз Пӯлод пурсид. сонӣ мегӯям, Рафиқ Иванов, чаро ҳозир не? гапи дуру дароз. мефаҳмам, гуфт Иванов. фаҳмидед? баъзе чизҳоро пай бурдам. зани ояндаи ман аст, Рафиқ Иванов, гуфт Пӯлод. аз рӯбарӯшавии аввалин дониста будам, хандид Иванов ва пурсид. тӯй накардӣ? баъд аз тамом шудани ҷанг. чаро баъд аз тамом шудани ҷанг? ҳамин хел шарт кардаем, гуфт Пӯлод. рост аст? бале. офарин, ҳарду шарт кардед? офарин, ин бисёр нағз. ин духтар саргузашти дуру дарозе дорад, Рафиқ Иванов, гуфт Пӯлод. вай духтари имрӯзаи тоҷик аст. падари вайро босмачиён дар қишлоқи Тагоб куштанд. духтар бо модараш бесаропон хонавода монд. ҳаминро баҳона карда гирифта гурехтӣ гӯён? Иванов хандид. не, гирифта намегурехтам. дар роҳ воқеаро аз як сар мегӯям. мефаҳмед ки гирифта нагурехтаам. онҳо шӯхӣ ва ҳазл карда ба қароргоҳи аскарони сурх омада монданашонро надониста монданд. халқи Уротепа писарони нағзи худро ба муқобили душман гусел мекард. замин кафида одам рӯида бар ин буд. ҳарду тарафи кӯчаи калон пур аз одам. мӯйсафедони сода ва самимӣ даст ба дуо бардошта ба аскарони сурх музаффарият талаб мекарданд. халқ то баромадгоҳи шаҳр онҳоро бо меҳрубонӣ ва муҳаббати беҳад гусел кард. командирон пешпеш мерафтанд. аспҳо гӯшҳояшонро сих карда бозикунон қадам мепартофтанд. байрақи сурхро боди гарм бозӣ медоронд. Пӯлод акнун бо хотирҷамӣ мерафт. Ашур
ба бошишгоҳ омада хабари Салимбойро расонида буд. аз ақиб аробаҳои хӯрокворӣ бор карда меомаданд. дар болои яктои он Саодатбибӣ ва Гулрӯ нишаста буданд. боби 22. шикастхӯрии дуюм. дар пеши ҷилавхонаи масҷид босмачиён ҷамъ шуда буданд. онҳо ҳама баробар гап мезаданд, мағал мекарданд, аспҳоро ба кӯча сар дода омада ба болои ҳамдигарӣ фурӯ шуда ба мурдаи юзбошӣ ва ба афти домуло нигоҳ мекарданд. ба ҳамдигар саволборон карда чӣ хел ба вуҷуд омадани ҳодисаро фаҳмиданӣ мешуданд, аммо касе чизе фаҳмида наметавонист. дар ҳамин вақт холбута расида омад. аз ақиби ҷамъомад яке фарёд кард: бек омаданд, мардум, роҳ диҳед. ҳама ба ақиб нигоҳ карда холбутаро диданд. вай аз асп нафаромада рост ба даруни ҷилавхона даромад. одамон ба аспи саманди баланди вай роҳ кушоданд ва ҳама хомӯш шуданд. домуло ба девори суфаи ҷилавхона такя карда аз ҷояш хест ва ба холбута тазим кард. холбута ба афту башараи домуло сар то по назар карда, қиёфати ҳозираи вай ниҳоят хандаовар буд. як нӯки салаи дарози борик ба ҳарду пояш ва нӯки дигараш ба гардани вай ҳалқадавак шуда печуда буд. хун аз бинияш шорида ба даҳонаш ва ба сандуқи дилаш мефаромад. аммо вай мадоре надошт ки онро пок кунад. лабу рӯяш лою хасолут буд, чашмони чуқураш нимпӯш. ин намуди аҷоиби домуло холбутаро нахандонда намонд. вай қариб буд ки қоҳ-қоҳ зада хандад, аммо дар гирду атрофаш ҷамъ будани йигитҳояш ӯро аз ханда боздошт. ӯ ба зур худдорӣ карда башараашро ҷиддӣ намуд ва хомӯшии хандаоварро барҳам дода пурсид: хуш, чӣ гап? ба юзбошӣ чӣ шудааст? кофирони қишлоқ, гуфт домуло бо овози дупӯстаи ларзон, моро дошта заданд. киҳо дошта заданд? холбута нара кашид. халқи қишлоқ, гуфт оҳиста як аспакие ки дар беруни ҷилавхона истода буд. юзбоширо зада куштанд, домулоро нимкуш карда мондаанд. домуло лабони тунук ва рангпаридаашро пир пир ҷунбонда хӯрияш омад ва ҳангоз зада гирья карда фиристод. аз ақиби тӯдаи одамон кадом як кас пиққат зада дарунакӣ хандид. ҳама лабҳояшонро газида хандаи аз дарун ҷӯшида баромада истодаро фурӯ мебурданд. халқи қишлоқ, холбута тамоми овозашро сар дод ва бо назари таҳқир ба атрофаш нигоҳ кард. хуш, шумо муфтхӯру дангалхобҳо дар куҷо будед? мондед ки мардум юзбоширо зада кушанд ва домулоро нимкушта кунанд? мо аз куштану нимкушта кардани халқ кай хабар доштем, гуфт яке садои тир баромад. ба ҳамин тараф нигоҳ карда давидем. омадем ки руфта чидагӣ барем. ягонта одам нест. мо аз шумо фақат як дамакак пеш омадем. то ин вақт дар куҷо будетон? то ин вақт дар куҷо мешудем? яке ҷавоб дод. дар ялангӣ будем. юзбошӣ хитобнома ва фармонҳои шуморо хонда медоданд. хуш, омаданд, ба чӣ кор кардед? гуфт кӯ як одами қаддарози ғозгардан ва лочинбинии сиёҳпӯст аз ақиб овоз баровард. мо ҳама ҳозиракак омадем. садои милтиқ намебаромад. хабардор ҳам намешудем. акнун ана худатон ҳам омада мондед, ҷаноби бек. фармоед чӣ кунем? шумо лаънатиҳо ҳаматон хари ҳилагӣ, гуфт. холбута овозашро андак паст кард. то як одам як корро нафармояд, аз худатон дониста ҳеҷ кор намекунед. чаро ҳаматон ин ҷо ғун шуда истодаед? ягон одам ку барои шумо пухта намондааст. равед, дар таги замину дар болои осмон рӯз шудагӣ бошад ҳам халқи қишлоқро ёфта биёред. кани бинам ба сари мо кӣ мушт мебардоштааст? ҷамъ кунед.
бонг зад Холбута. ба ин кофирҳо қудратнамоии худоро нишон медиҳем. ин мардум ҳоли бо собуни ман ҷомашӯӣ накардаанд. аз афти кор аз ҷазо додани ман наметарсидагӣ шудаанд. ҳама ба ҳар тарафи қишлоқ асп давонданд. аз зери пои аспҳо чанг ба ҳаво печида мебаромад. Холбута аз асп фаромада, дасти чиркин ва панҷшохамонандашро ба сари синаи юзбошӣ монда, хотири худро ҷамъ кард. хайрият ки, гуфт вай дар дилаш, лаънатӣ мурдааст. аз ин аҳмақи якрави гарданшах муфт халос шудам. дар байни Холбута ва ин юзбошӣ хеле вақт ин тараф зимнан амалталошӣ мерафт. онҳо корд ёбанд, ҳамдигареро намеёфтанд. Холбута вайро кайҳо нест карда мефиристоду, аммо метарсид. вай медонист ки тарафдорони юзбошӣ дар байни йигитҳояш хеле бисёранд. бинобар он дамаш дар дарун мегашт. ҳозир бошад, ин мақсади Холбута бе ҷанҷолу кашмакаш ба анҷом расида буд. аммо ӯ изҳори шодмонияшро нафаҳмононда, бо чеҳраи ғамгинона оҳ кашида аз сари мурда бархост ва бо ёрии 2 нафар йигиташ, ки дар ин ҷо меистод, ба зур ба асп савор шуд ва ба онҳо фармуд, ки мурдаро ба даруни масҷид дароварда монанд. домуло ҳанӯз шах шудагӣ бар ин рост меистод ва ба Холбута пак пак карда менигарист. аз 40 мулло як ҳез беҳтар, мегӯянд, ки ин гапи маъқул аст, гуфт Холбута ва ба вай рӯй овард. дидед ки намешавад, гурезед дия. ҷаноби бек, гуфт домуло бо зорӣ ва илтиҷо. гурезам гуфта хеле ҳаракат кардам, аммо нашуд. чунончи масалан худатон хаёл кунед, одами бисёр балову қазо бар ин часпида монда буданд. ба куҷо мегурехтам? эй монеди домуло, дар ин хел мавридҳо аз таки чатани одамон аз болои кифташон хамухез зада гурехтан дар кор буд. наход ки одам то мурданаш калтак хӯраду гӯшашро наҷумода истодан гирад, гуфт Холбута. гурехтан ҳам ҳунар аст, ёд гирифта мондан дар кор. Холбута ҳанӯз суханашро ба охир нарасонида буд, ки аз тарафи даштрӯяи қишлоқ пайи ҳамдигар садоҳои панҷтира шунида шуданд. вай дарҳол фаҳмид, ки ин садои милтиқи йигитҳояш нест. вай милтиқчаи кӯтоҳдастро дар даст дошта, як тир кушода ба сағрии асп бо мили он зад. асп аввал бо 2 пои ақиб рост истода, баъд аз он ба самти ғарбии қишлоқ нигоҳ карда тохт. босмачиёне, ки ҳавлӣ ба ҳавлӣ халқи қишлоқро ҷустуҷӯ мекарданд, ба кӯчаву паскӯчаҳо баромада ба аспдавонӣ шурӯъ намуданд. Холбута асп тозонда ба беруни қишлоқ расид. аз ақиби дарахтҳо нигоҳ кард, ки дашт пур аз аскарони сурх ва отрядҳои ихтиёрӣ аст. пешгардҳо ниҳоят 500 қадам аз вай дуртар буданд. Холбута сари аспро гардонида худро ба даруни қишлоқ зад. вай йигитҳояшро ҷамъ карда фармон дод, ки камин гирифта тирпаронӣ кунанд. вақте ки аскарони сурх ба қишлоқ даромада меоянд, шамшерҳоро ба кор андозанд. домуло, ки то ин вақт ҳайрон меистод, аз омада мондани аскарони сурх хабардор шуда, зада ба масҷид даромад ва дар паҳлӯи мурдаи юзбошӣ чашм пӯшида дароз кашид. урагӯии аскарони сурх дили босмачиёнро ба ларза меовард. ана пешгардон ба қишлоқ даромада омаданд. аз ҳар ду тараф тирандозиҳо сар шуд. аз як канори қишлоқ садои таттаи пулемёт шунида мешуд. як қисми аскарони сурх ба қишлоқ зер карда даромаданд. қисми дигаре ба тарафи кӯҳ нигоҳ карда асп мононданд, то ин ки пеши роҳи гурези душманонро гиранд. дар қишлоқ дӯсту душман аралаш ҷанг мекард. ҷанги мураккаб ва мушкил. аскарони сурх дар ин ҷангҳо ниҳоят ҳушёрона рафтор мекарданд. набошад ихтиёриёнеро, ки дар тан либосҳои маҳаллӣ доштанд, ба нишон гирифта тирборон кардан мушкил набуд.
дар яланги кӯча тангкӯчаҳои қишлоқ ҳавои сӯзони тобистон бар ин тафсида буд. тирпаронӣ, шамшерзанӣ, гранатапартоӣ дар ҳар тарафи қишлоқ то рафт авҷ мегирифт. босмачиён ниҳоят 15 дақиқа дошта буданд. баъд аз ин ба тарафи ҷанубии қишлоқ ба сӯи кӯҳ ақибнишинӣ карданд. холбута асп давонда омада аз қишлоқ берун баромада ба дунболаш нигоҳ кард, ки як аспакӣ шамшерро дар атрофи сараш бозӣ доронда аз ақиби ӯ давон меояд. вай ба ақиби як беди калон пинҳон шуда ба оянда синча кард. одами миёнқад, гандумгунд ва кӯса фаҳмид, ки аз йигитҳояш не, ба сӯи вай як тир паронд. оянда пояшро аз рикоб набароварда худро ба як тарафи асп партофт. холбута фаҳмид, ки тир нарасидааст, тири дигар паронд. ки он омада ба пешони асп расид. асп як калавида ба замин афтид. пои савора ба таги асп монд. дар ҳамин вақт аскарони сурх наздик омада монданд. холбута ба йигитҳои пешопеши аскарони сурх гурехта омада истодааш ҳамроҳ шуда рост ба кӯҳ нигор карда роҳ андохт. аз домонаи кӯҳ пулемёт ба тарафи гурезаҳо тир меборонд. босмачиён гурехта ба болои кӯҳ баромаданд. холбута аз ақиби тахтасанге истода ба поён назар меандохт ва медид, ки аскарони сурх оби дарёи дамида бар ин гурезаҳоро пеш карда меоянд. вай оҳи сарде кашид. дафъаи дуюм аст, ки ӯ дар ин қишлоқ шикаст мехӯрад. шикастхӯрии аввал 2 моҳ пеш аз ин рӯй дода буд. он вақт ҳам холбута ба ҳуҷуми ногаҳонӣ дучор шуда буд. дар он ҷанг ҳам имрӯза бар ин аскарони сурх ва отрядҳои ихтиёрӣ нағзакак танбеҳи ӯро дода буданд. холбута баъд аз он ҷанг хеле вақт қоматашро рост карда натавонист. ваҳмак шуда монд. шабҳо хоб карда наметавонист. чашм ки пӯшид, аскарони сурх ва ихтиёриёнро медид, ки ба тарафи вай пулемёт рост мекарданд ва тир мекушоданд. нимхобу нимбедор ба гӯши вай овози уррагӯӣ ва тапар давидани аспҳо, садоҳои доду бедод медаромад. вай якбора тарсида чашм мекушод. девонавор ба ҳар тараф нигоҳ мекард. қариб 2 моҳ ваҳмак шуда буд. он вақт ҷанги ниҳоят сахте шуда буд. отряди ихтиёрии қирғизон маълумот гирифта буд, ки холбута қишлоқҳои атрофи басмандаро талаву тароҷ карда ба қишлоқи оҳучӣ фаромадааст. дар таҳти командаи моллопирман ном фидоии номдор аз 40 нафар иборат як отряди ихтиёрӣ аз сулукта баромада ба роҳ даромад. вақте ки отряд дар сари роҳ барои дам гирифтан ба қишлоқи басманда фаромад, дар атрофи он одамони бисёре ҷамъ шуданд. фидоиён гумон карданд, ки инҳо мардуми қишлоқ мебошад, ки ба пешвози онҳо баромаданд. аммо одамон якто рафта дар чандин дақиқа ҳама якбора нопадид шуда монданд. фидоиён зуд пай бурданд, ки инҳо халқи қишлоқ набуда, балки босмачиён мебошанд. отряд бо тамоми ҳушёрӣ ва устукорӣ ба як ҳавлие, ки атрофаш бо 3 пахса девор печонида шуда буд, ба даромадгоҳи ҳавлӣ дар пеши як сурохии одамдарои девор пулемётро ҷойгир намуданд. фидоиён ба атрофи ҳавлӣ бесоҳиб паҳн шуданд. маълум шуд, ки холбута бо йигитҳояш 2 рӯз ин тараф дар қишлоқ хоб карда, отряд бошад ба пои худ омада ба муҳосираи душман дучор шудааст. 40 кас дар муҳосираи босмачиёни бисёре. ба отряд 2 бор ҳуҷум шуд, аммо пулемёт пеши роҳи душманонро девори оҳанин бар ин медошт. баъд аз он босмачиён аз атрофи ҳавлӣ хеле дур рафтанд, аммо аҳволи фидоиён соат ба соат бад мешуд. хӯрокворӣ, об ва бедаи аспҳо ба охир мерасид. отряд бо қишлоқ алоқа карда наметавонист. аз халқи қишлоқ ягон одам ба пеши он омада ва ягон кас аз фидоиён берун баромада наметавонист.
ҳамин тавр отряд ба ҳуҷуми нави босмачиён мунтазир шуд. ҳалокат ба ӯ таҳдид менамуд. ҳаяҷон, даҳшат то рафт афзунтар мешуд. то ба уротепа ҳамааш нимрӯзона роҳ буд. дар он ҷо аскарони сурх ва отрядҳои ихтиёрӣ ҳастанд, аммо чӣ хел ба онҳо хабар доданд дар кор? атрофро босмачиён печонда гирифтанд. ягон одамро аз қишлоқ берун баромадан намемонданд. дар ҳамин хел мавридҳо як коре карданд дар кор. аммо чӣ хел? ҳама дар ин бора сар мехориданд, аммо ба як қарори ба умум маъқул омада наметавонистанд. душман бошад, албатта боз ҳуҷум мекунад. душман аз ҳад зиёд аст. ҳарчи бодобод ба аспҳо савор шуда берун баромадан дар кор. як тарафи душманро рахна карда гузаштан дар кор аст. аммо ин қарор ҳам рад шуд. душман миёнагир мекунад. пулемёт аз даст меравад. ба дасти душман додани пулемёт, магар ин ҷиноят нест? ягон кори дигар кардан дар кор. рӯзи сеюм ҳам дар муҳосира гузашт. ему хошоки аспҳо тамом шуд. об ҳам набуд. аз даруни ҳавлӣ аз ҷӯйчаи рӯзи аввал об мегузашт. ана акнун 2 рӯзи ин тараф он ҳам хушк шудааст. аспҳо нешхӯрди помолшударо аз қабади хоктудаҳо ёфта мехӯрданд. нӯли худро ба лойқа зада онро тит мекарданд. беором ба замин по зада шиҳа мекашиданд. раҳми одам меомад, аммо чӣ кор кардан дар кор? худи фидоиён ҳам ташна ва гурусна буданд. онҳо як то нонро ба 4 ҳисса тақсим карда нонушта мекарданд. нисфи рӯзи чорум як одаме ки ба тарафи даромадгоҳи ҳавлӣ омада меистод намудор шуд. янгибой холматов ном фидоии миёнқад кулутаришки қаровул меистод ба мулло пирман хабар дод. як одам ба ин тараф омада истодааст, албатта босмачӣ аст. мулло пирман даст афшонд. як то босмачӣ ҳеҷ гоҳ ҷуръат карда ба ин ҷо намеояд. вай аз халқи қишлоқ бошад дар кор. не босмачӣ, гуфт янгибой. ба кифташ чакман партофтааст. дастҳояш дар таги чакман. албатта яроқ дорад. иҷозат диҳед паронем. аммо мулло пирман иҷозат надод. дар ҳамин муддати гуфтугӯ оянда ба ақиби девор омада худро ба паноҳгоҳе гирифт. аз сурохии девор як тир ғизат зада гузашту ба пешонии мулло пирман зад. вай ба замин афтид. янгибой ба замин дароз кашид ва сурохии деворро ба нишон гирифт. тири вай ба пошнои милтиқи босмачӣ расида, аз он гузашта босмачиро афтонд. отряд бекомандир монд. аҳволи рӯҳияи отряд якбора паст шуд. онҳо кори мекардагиашонро надониста монданд. дар ҳамин аснои ҳайронӣ ва маҳзунӣ янгибой чандин нафар фидоиёнро ба назди худ ҷиғ зад. чӣ мегӯӣ? гуфтанд онҳо ба янгибой. аз шумо киҳо ба ман ҳамроҳ шуда метавонад? савол дод вай. мо ҳама ҳамроҳ шуда метавонем, гуфтанд онҳо. не, 3 кас барои ман лозим аст. мо 4 кас аз як тараф зада ба болои кӯҳ баромада мегирем. 3 тоамон дар он ҷо ягон ҷои мувофиқро ёфта ба душман муқобилат мекунем. 1 тоамон коре карда ба уротепа меравад ва ба аскарони сурх хабар медиҳад. ин таклиф дар баробари он ки ба ҳама маъқул шуд, дар айни замон аҳволи рӯҳияи ҷангии отрядро зуд баланд бардошт. аз он дарҳол 3 кас ҷудо шуд. онҳо 4 аспи бардам ва давандро ҷудо карда зертангу забартанг намуда савор шуданд. якбора аз ҳавлӣ асп давонда берун баромаданд. онҳо то қариб аз қишлоқ баромаданашон ба муқобилати душман дучор нашуданд, чунки босмачиён ҳеҷ хаёл накарда буданд ки онҳо ҷуръат намуда мебароянд. ҳатто онҳо аз байни босмачиҳо аз ялангие ки онон ҷамъ шуда хӯрок мепухтанд асп давонда гузаштанд. аммо ҳамин ки аз қишлоқ берун баромаданд, аз ақиби онҳо 10-15 нафар босмачӣ асп монд. 4 нафарон таъқибкунандагонро чапғал дода роҳро миёнбур карда
ба болои кӯҳ равона шуданд. тирҳои босмачиён аз паҳлӯи онҳо мегузаштанд. Янгибой ба тарафи дара роҳ сар кард. рафиқонаш аз пайи вай асп метозонданд. ҳамин ки ба дара даромаданд, Янгибой аз асп фаромада, ба ақиби санге пинҳон шуда роҳи босмачиёнро дошт. вай нишон гирифта 4 нафар босмачиро ки наздик расида буд паронид. боқимондаи онҳо ақиб нишастанд. дар ин вақт 3 нафар ҳамроҳи Янгибой ба қуллаи кӯҳ баромада, ҷойҳои мувофиқ ёфта камин гирифта, аз он ҷо ба тарафи босмачиён тирпарониро сар карданд. босмачиён ба ҳар тараф пароканда шуданд. Янгибой ҳам ба ҳамроҳонаш баромада шарик шуд. акнун аз босмачиён ҳеҷ кас ҷуръат намекард ки наздиктар ояд. баъд аз фурсате Янгибой аз ақиби кӯҳ ба тарафи худаш омада истодани як харакиро дида монд ва ба тарафи вай рафт. дар даромадгоҳи дара пеши роҳи ӯро дошт. аз куҷо меоӣ? ба харат чӣ бор кардаӣ? пурсид ӯ. шумо кӣ? пурсид вай. мо йигитҳои холбута қурбошӣ, ҷавоб дод Янгибой. дар хурҷин чӣ ҳаст? барои бек аз ялов қимиз оварда истодам. худат аз куҷо? аз қишлоқи басманда. чӣ кор мекунӣ? хизматгорӣ мекунам. ба дари кӣ? ба дари Абдурауф оғолик. набошад ин ҷо биё, гуфт Янгибой аз нуқтаи хар гирифта. мо босмачӣ нестем. мо аз отряди ихтиёрӣ ҳастем. ту ба аспи ман савор шаву аз ақиби кӯҳ ҳо ана ба он поён фурою, рост ба Оротепа рав ва ба аскарони сурх хабар деҳ ки зуд ба ин қишлоқ расида оянд. фаҳмидӣ? фаҳмидам, гуфт Мӯйсафед. росташ қатӣ шумо аз отрядҳои ихтиёримӣ? чӣ хел карда ба ин ҷо баромадед? корат набошад, гуфт Янгибой ба вай. сари аспро сар деҳ ва даравтар хабар бар. агар аскаронро гирифта биёӣ, бо командир гапзанон карда ба ту як асп медиҳам. оҳ писарам, гуфт Мӯйсафед, ман аспро чӣ кор мекунам? босмачиҳо нест шаванд, ҳамон ба ман зиёдатӣ аст. вай ба асп савор шуда рафт. 4 тан аз хурҷин гӯшти пухтагӣ ва қимизро бароварда қадре танаввул карданд. акнун хавфи гуруснагӣ ҳам бартараф шуд. онҳо дида меистоданд ки Мӯйсафед бо роҳи таъин кардаашон поён фаромада барои Оротепа даромада мерафт. гашти пешин босмачиён ба ҳавлие ки отряд меистод ҳуҷум карданд. пулемёт садо баровард. аммо ҳанӯз ҷанг 2-3 дақиқа ҳам давом накарда, аз роҳи Оротепа чангу ғубори ғафсе ба осмон бардошта шуд. аскарони сурх расида омаданд. дар қишлоқ ҷанги сахте ба амал омад. аз берун аскарони сурх босмачиёнро фишор дода меомаданд. отряди ихтиёрӣ аз дарун онҳоро зада берун мебаровард. босмачиён ба танг омада рӯ ба гурез ниҳоданд. холбута наздики 100 нафар йигиташро талаф дода аз кӯҳ гузашта гурехта буд.